Салом алейкум бародар, чхален созен ҳамакаса тинҷи. Ана имрӯз навор навбати мо ба клиенти душанбеги мақсад 500 дона қаламчаш рӯй кардастем. Инҷада шантонга ино шантон қаламчои шантон хеле худшон маълум аст. Қаламчои шантон хеле решадор мешавад. мақсади хеле чӣ мегӯянд, хеле ранги мӯйсар хеле чиё дора, решачаош дора. Аминш метонем фарқ кунем. Ино шантонга клиенти ки душанбе мақсади бисёр илтимос кард ки тока шантонгамон рӯй кунем, барои ки намедонам шантонга шавқ доштай. Беғайр аз ин мо да қаламчои эмякшам дорем. мақсад инҷада 50 дона 100 дона эмякшам партфтем. итаго 500 дона қаламча. Беғайр аз ин мо метонем ниҳолои палвоняро бо метонем рӯйтон кунем. Ана ин уже ниҳоломо тайёр шудааст. наздики ба фурӯш мебурояд. ба наздиктарин фурсат қаламчо уже мебурояд. ин уже кӯчатто ниҳолои дигари мо насиб кунад. имноям фурӯшида аст. бемалол мо да метонем муроҷиат кунем. чанд доне ки дар кор бошад рӯйтон мекунем. бо плюс ягон шикти бо мақултон боша бо стаканчикошам рӯй мекунем. марҳамат ба мо алоқа бироем. ватсап да бинависем. чанд дона дар корай. любой точкаи Тоҷикистон рӯйтон мекунем.